салом дӯстон, шумо дар шабакаи Корвони Умр қарор доред. Бо шумо боз ман Ёсинҷони Муҳаммад. Дӯстони азиз, барои бар шумо боз ҳам хубтару фаҳмотар шудан мо кӯшиш кардем, ба бонк рафтем, навор кардем, то ин ки шумо бо чашми худатон бинед. Зеро чанд бор навор кардем, дар болои картинка суҳбат кардем, дар ҳолатҳое ки дар ним соат, дар як соат аллакай курс тағйир пайдо кард. Аз ҳамин сабаб хостам ва вақти худро сарф кардам баҳри шумо ки ҳамин наворро то охир бо чашми худ бинеду баъдан шахсоне ки метавонанд аз муҳоҷират пул равон кунанд. Зеро як ҳолате шуд ки бисёриҳо аллакай дигар наметавонанд пул равон кунанд, зеро курс хеле поён шуда истодааст. хуб дӯстони азиз, умедворам ки наворҳои мо бар шумо писанд меояд ва шумо низ ин меҳнатҳои моро қадр карда дар зери навор лайк мегузореду ҳатман ба шабакаи мо обуна мешавед. Худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад ва касбу коратон баракат диҳад ва бинед ки қурби асфори хориҷӣ бо сомонӣ аллакай чӣ қадар тез, чӣ қадар зуд тағйир шуда истодааст. бовар кунед, соат 10 буд рафта будам, дар соати 10:30 аллакай 2 сомон фарқият пайдо кард. ва боз гуфтанд ки дар як соат то 40 мебарояд, то 140, то 136 мебарояд, аммо дигар вақт ки набуд мо то ин дам биистем. ва шахсоне ки аз Русия ба Тоҷикистон пул равон мекунанд бо тариқи код, онҳо ба 128 сомонӣ метавонанд аз бонкҳо пул гиранд, аз Орионбонк. касоне ки корти миллии Орионбонк дошта бошад, онҳо метавонанд ки бо тариқи 131 сомонӣ пулро ба даст биёранд.